Ассалому алайкум бародарони азиз, шумо шабакаи блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. Ва имрӯза қаҳрамони мо навраси тоҷик Имом Ҳусайн Умаров мебошад. Мо бошад мавзӯъро сар мекунем. Як падари серфарзанди тоҷик талош дорад зури ба зурӣ фарзанди 7-солаашро дар китоби рекордҳои Гиннес сабт кунад. Имом Ҳусейн Умаров фарзанди нӯҳум ва хурдии хонавода тавонии якбора иҷро кардани 11000 бор болофишорӣ яъне отжиманияро дорад. Ва ин корро дар 6 соату 20 дақиқа бетанаффус анҷом медиҳад. Падари Имом Ҳусайн мегӯяд ки Комитаи варзиши тоҷик дастгирӣ кунад ҳамин Имом Ҳусайн дар китоби рекорди Гиннес дохил шавад. Падари Имом Ҳусайн барои кӯмак ба раиси шаҳрам навистааст. Падари Имом Ҳусайн дар ин бора маълумоти зиёд ҷамъ овардааст ва мегӯяд, танҳо як одам соли 1980 бо иҷрои 10000 болофишорӣ ба китоби рекордҳои Гиннес шомил шуда буд. Аз он сол то имрӯз 37 сол гузашт, аммо касе пайдо нашуд, ки бештар аз он отжиманӣ кунад. Агар ба Имом Ҳусайни мо кӯмак кунад, ӯ метавонад ин рекордро бизанад, гуфт Раҷаб Умаров. Имом Ҳусайн варзишгари хурдсол реҷаи махсус дорад. Ҳар рӯз аз 5 субҳ хеста ба давидан машғул мешавад бо падараш. Ӯ пеш медавад, падараш бо мошин аз пушт меравад. Охирон рекорди Имом Ҳусайн 14 километр дар тӯли 2 соат буд. Модари Имом Ҳусайн мегӯяд, ки варзиш худхости Имом Ҳусайн мебошад. Ин кӯдаки 7сола аст. Агар худ нахоҳад, вайро ҳеҷ кас маҷбур намекунад. Аз душанбе пешниҳодҳои бисёр шудааст, ки Имом Ҳусайн дар тарбияи онҳо толори варзишӣ давом диҳад. Падари Имом Ҳусайн ба ин розӣ нест ва худкор дар Русияро 4 солбоз партофтааст барои тарбияи фарзандаш. Худ машқ медоронад ва умед дорад, ки рӯзе аз рӯзҳо ин писараш қаҳрамони ҷаҳон мегардад ва заҳматҳои кашидааш ҷиброн мегардад. Худи варзишгари хурдсол ҳам ҳанӯз намедонад кадом намуди варзиш барояш беҳтар аст. Танҳо мехоҳад қаҳрамони Тоҷикистон ва ҷаҳон шавад. бародарон ва хоҳарони азиз, бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. Мо кӯшиш мекунем, ки видеоҳои муфид ва шавқоварро пешкаш кунем. Ба канали мо ҳатман обуна шавед. Агар маълумоти мо барои шумо писанд омад, лайк пахш карданро аз ёд набароред.